Хорошо, играем. Вот опять кэшбэк-то. Где-то там. Ящик не стоит. Хорошо, опустили. Носок на себя. Это же нога, носок на себя. дар бозии аввал гол назадед аку дар бозии дуюм чӣ нақшаҳо шуморо интизор аст? насиб шавад насиб мезанам. тайёрӣ чӣ хел буд? тайёрӣ хеле хуб. тайёрӣ хеле хуб. дар ҳамаи бозиҳо тайёрӣ хеле хуб аст. ва бозиҳои боқимондаро ки барои шумо танҳо инҷо ғалаба дар кора чӣ назар доред? дар кор аст ки мо ягон ҷо шавем. ягон ҷо даст холӣ нарем. барои ин чӣ кор кард? бозӣ кардам, бозӣ хубшон. бо ҳисоби 2-1 бохтем. Ман дар бозӣ аз нимаи дуюми қисмати бозӣ ба майдон дар омадам. 15 минут 15 дақиқа бозӣ кардам. мо мехоҳем дар бозии дуюм ба ҳама бачаҳо тайёрияшон аст ки бояд мо бозиро ғалаба кунем. мо кӯшиш мекунем, рӯҳияи бачаҳо хеле хуб аст. танҳо барои ғалаба пагоҳ ба майдон мебарем. бакунун оло шанс аз даст нарафтааст барои ҷои аввал. дар ин бора чӣ гуфтанӣ? дар ин бора мо бояд ду бозии боқимондаро бояд ғалаба кунем ки натиҷаи хуб ба даст биёрем. ба ватан ба дасти холӣ барнагардем. барои ин албатта имконият ҳаст? барои имконият аст бояд ду бозӣ нағз нишон диҳем. бозиро ғалаба кунем. ба шумо муваффақият. саломат бошед.